дар давраи нимсолаи аввали соли 2021 аз ҷониби иҷрочиёни хадамоти иҷро дар вилояти Суғд бинобар саривақт пардохт накардани маблағи алимент ва саркашӣ намудан аз он нисбати 115 нафар алимент супорандагон ба мақомоти прокуратураи шаҳру ноҳияҳо пешниҳод ирсол гардидааст, ки дар асоси он ҳукмҳои судӣ нисбати 12 нафар маҳрумӣ аз озодӣ, нисбати 43 нафар корҳои ислоҳӣ ё ҳатмӣ ва нисбати 2 нафар ҷарима таъин карда шудааст. ҳамчунин бинобар муайян набудани ҷои аниқи зисти қарздорон ё молу мулки онҳо нисбати 81 нафар алимент супорандагон бо аризаи иҷрочиён дар асоси қарорҳои суд мавриди кофтуков эълон карда шудааст. қарздороне ки нисбаташон дар асоси санадҳои суди кофтуков эълон карда шудааст, асосан шаҳрвандони шаҳри Истаравшан, ноҳияи Масчо, шаҳри Хуҷанд, шаҳри Панҷакен мебошад. аксарияти зиёд аз тарафи иҷрочиёни алими шаҳру ноҳияҳо ба мақомоти судӣ мавъудҳо ҷамъ гардида пешниҳод карда шуда ва дар асоси санадҳои суди кофтуков эълон карда шуд. бино ба иттилои сардори раёсати хадамоти иҷро дар вилояти Суғд Алиҷон Амонзода, нафароне ки айни замон дар ҷустуҷӯ қарор доранд асосан сокинони шаҳрҳои Хуҷанд, Истаравшан, Панҷакен ва ноҳияи Масчоҳ мебошанд. зимни нишасти матбуотӣ сардори раёсати хадамоти иҷро дар вилояти Суғд таъкид дошт, ки тибқи ҳисоботҳои оморӣ дар нимсолаи аввали соли 2021 ба назорати иҷрочиёни хадамоти иҷро дар вилояти Суғд ва иҷрочиён дар суди ҳарбии гарнизони Хуҷанд зиёда аз 10 000 адад арзу муроҷиатҳои шахсони воқеӣ ва ҳуқуқӣ ворид гардидааст. назорати иҷрочиёни хадамоти иҷро дар суди иқтисодии вилояти Суғд бошад. дар ин давра бо дар назардошти ҳуҷҷатҳои иҷроӣ аз соли гузашта боқимонда 201 адад ба маблағи 113 миллион сомонӣ, 529 ҳазор доллари Иёлоти Муттаҳидаи Амрико, 1149 евро ва 247 ҳазор рубли Федератсияи Русия ҳуҷҷатҳои иҷро ворид гардида, аз ин теъдод 78 адад баробар ба 38%, ба маблағи 917 миллион сомонӣ, 333 ҳазор доллари Иёлоти Муттаҳидаи Амрико ё худ 11.3% ба таври воқеӣ ба иҷро расонида шудаанд. тибқи маълумоти роҳбарияти ин раёсат аз шумораи умумии ҳуҷҷатҳои иҷроӣ ворид гардида 7284 ададаш пурра ба иҷро расонда шудааст, ки маблағи умумӣ аз ин ҳисоб рӯёнида шуда 10.9 миллион сомонӣ, 14.3 ҳазор доллари амрикоӣ, 3500 рубли Русия ва 306 ҳазор сӯми ҷумҳурии Ӯзбекистонро ташкил медиҳад. баҳсҳои минбаъдии нишасти матбуотии сардори хадамоти иҷро дар вилояти Суғдро дар нашрҳои минбаъда мавриди таҳлил қарор хоҳем дод. гузориши Мафтуншукур ва Насим Раҳимов барои барномаи иттилоотии хабар.